ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Субҳ бахайр. ҳозир мехоҳам барои шумо новинкаое ки ҳозир омадагиянд паплино нишонтон диҳам. Беҳад рангои хушрӯ ҳамаш бо нусхаи нави санг омадагиай ваям нишон метиҳам. Марҳамат, метавонед дархост кунед, доставка дорем. ира бинед чӣ хеле аҷоиб, 190 сомон анами нусхаш. рангаш хушрӯ, сангошон сангои хамелеонанд. майда санги хамелеон задагиай. ҳами қулаб як либосаш 190 сомонӣ. гули нави дигараш анаминай. ина сангшам худи паплинам новинкае. иям 190 сомон нархи як либосаш. диде аҷоибот 190 сомонӣ. ишам гули новинка. ина марҳамат. иям 190 сомон. анабот як гули аҷоибот. ранг гули туркия. ино паплино ҳамаш и паплиноро паплини дубайский меган. паплинои беҳтаринанд сифатошон. ина бо гулакои новинка. рангаш камакак рӯшантарака. иҷада ваяй сафедча омадастай, вале рӯшантаракай. ана гули комбахтиш бо. иноям ҳамин нархи аминоя? ёям 190 сомонӣ будай. ана и светли гулаш фасон бо аз дур бинед чӣ хеле хушрӯ метова. рангша на ам хали рангои фосфор ниёзиам хаммо дашидагиай. ира бинед и рангам аҷоибот 190 як либосаш. ана баъд ами хушрӯа айбат доред бо ана гули фасони боиманаи ҳози як дурӯзада ҳастай. иям ҳамин нарх 190 сомон нархи дона. касе опту мегира бо арзонтарак мешава. ҳамиш хушрӯне ки аҷоибот. ана баъд заминаш сафед. ина диде фиолетови гулакои фиолетови дора. диде заминош анамхе сафедакай. нархи дона иям 190. оптумда бо арзон мешава. баъд аз анаи гули комбахтӣ омадагиай ду ранг дора. аз дур мебинед, нигоҳ кунед, ранги комбахт метова. паплинаш аҷоиб, паплини хушрӯбай. сифаташ да гап нест. нусхашам бинед, нусхаи сангчош ҳамихе сангчои майдаи хамелеон задагиай. ина ози бо ранги дигараша нишон метиҳам. ана и ранги дигараш нусхаи комбахтӣ. бисёр нағз мебинанд духтарако ки мисол ҳамихе нусхаи комбахтӣ боша. дидед аз дур чӣ хеле хушрӯай. тамошобино иноям нархошон ҳами хел 190 сомон як либосаш. оптумда бо арзонтарак мешава. ина бо новинка. ҳамирӯз ҳамаи гулое ки нишон додем дар видео ҳамашон гули новинка буданд. ягонташ гуле ки дина нишон дода будам хали набуд. ҳамаш новинка. иям ҳами хел 190 сомон як либосаш.